мутахассисон муайян намуданд, ки табиат, боду ҳавои тоза, манзараҳои дилфиреб, кӯҳу пуштаҳо дар тарбияи кӯдак нақши бузург мебозад. дар ташаккули шахсияти кӯдак сурудхонии паррандагон, нигоҳубини гулҳои боғ, назар намудан ба манзараҳои гуногуни диёри азизамон, лаззат бурдан аз оби дарёчаҳо хеле муҳим аст. агар муошират бо табиат камтар шавад, пас дар оянда ӯ метавонад ба мушкилот дучор шавад. дар наврасӣ муошират бо табиат ба ташаккули шуури ҷамъиятӣ, пайдоиши ҳисси масъулиятшиносӣ, озодӣ, мустақилият ва эътимод мусоидат мекунад. аз ин ҷост ки дар ҷумҳуриямон истироҳатгоҳҳои зиёде фаъолият менамоянд, ки дар тарбияи насли наврас нақши аввалин дараҷа мебозад. чун ҳамешаги барномаи навбатӣ дар вақти таътил аст азизон ва имрӯз мо омадем ба истироҳатгоҳи Шарора то дидан намоем ки хонандагони ноҳияи Исмоили Сомонӣ таътили тобистонаи худро чӣ гуна гузаронида истоданд. пас моро ҳамроҳ бошед. истироҳатгоҳҳо бо мақсади фароҳам овардани шароити мусоид дар давраи таътили тобистона барои беҳдошти саломатӣ ва барқарорсозии ҷисмониву равонии кӯдакон, инчунин мусоидат намудан дар инкишофи зеҳниву ақлонӣ, баланд бардоштани завқи зебоипарастӣ, тарбияи фарҳангиву маърифатӣ ва варзишии кӯдакону наврасон ташкил карда шудааст. кӯдакон дар боду ҳавои тозаи истироҳатгоҳ витаминҳои лозимиро гирифта, дар онҳо ҳисси ватандӯстӣ ва меҳру муҳаббат пайдо мешавад. ин дустуракон ба истироҳатгоҳҳо омада ба ҷаҳони ҷолиби саргузаштҳо меафтанд. истироҳатгоҳи берун аз шаҳри Шарора солҳои дароз аст ки фаъолият карда истодааст ва дар тӯли фаъолияти худаш дар 4 басте ки мо фаъолият мекунем, зиёда аз 180 нафар истироҳаткунандагонро ба таътили тобистона фаро мегирем. ин ҳам бошад хонандагони муассисаҳои таълимии ноҳияи Исмоили Сомонӣ ва шаҳри Душанбе мебошанд. шарту шароити истироҳатгоҳи бейнушаҳрӣ хеле хуб мебошад, зеро ҳар сол аз таъмири ҷорӣ бароварда мешавад. мо бо китобхона, симхонаи компютерӣ, ҳавзи шиноварӣ, бонкгоҳи тиббӣ таъмин ҳастем ва ба 180 нафар истироҳаткунанда 32 нафар кормандони маъмурият ва кормандони хоҷагидорӣ ба онҳо хизмат мерасонанд. ин ҳам бошад омӯзгорони бо таҷрибаи муассисаи таълимии маркази кӯдакон ва наврасони ноҳияи Исмоили Сомонӣ мебошад. дар тӯли фаъолияти худ мо боз дар ҳар баст 20 нафар аз хона интернати рақами 1 хонандагони ин муассисаро ба таътили тобистона дар муассисаи худамон фаро мегирем, ки онҳо ҳам бо як таби волида аз истироҳатгоҳи мо ба муассисаи худашон мераванд. ва чӣ тавре ки худатон шоҳид ҳастед, истироҳаткунандагоне ки дар муассисаи мо ба таътил фаро гирифта шуданд, аз истироҳати худ хеле розӣ ҳастанд, зеро аз рӯи реҷаи рӯзе ки дар асоси фармоиши мудири маорифи ноҳияи Исмоили Сомонӣ тасдиқ шудааст, ҳар рӯза чорабиниҳо гузаронда мешаванд. ин ҳам бошад мусобиқаҳои варзишӣ аз қабили шомот, шашка, волейбол, баскетбол, футбол, бозиҳои шавқовари офарин ба чорабиниҳои фарҳангӣ гузаронда мешавад, ки ин ҳам бошад КВН, Маликаи Шарора, ҷавонпаҳлавони Шарора, китобхони беҳтарин, озмунҳои дигар гузаронда мешаванд, ки пас аз гузарондани озмунҳо ва мусобиқаҳои варзишӣ мо истироҳаткунандагонро бо ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз мегардонем. зеро мақсади асосии кормандони истироҳатгоҳи берунашаҳрӣ ин ҳам бошад ба кӯдакон хизмати хуб расондан ва онҳоро хушу хурсандона ба хона гусел кардан аст.
ҳангоми даромадан ба истироҳатгоҳ кӯдакон бо як шавқу рағбати хоса озмуни китобхони беҳтаринро гузаронида истода буданд ки мувофиқи реҷаи истироҳатгоҳ дар озмуни мазкур беҳтаринҳо яъне нафароне ки тӯли чанд рӯзе ки дар ин ҷо қарор доштанд аз китобхона китобҳои дилхоҳи худро гирифта мехонданд, имрӯз бошад аз байни онҳо беҳтаринҳо ҷудо шуда бо ифтихорномаву тӯҳфаҳо сарфароз гардонида мешавад. ғайр аз ин барои болидарӯҳии кӯдакону наврасон аз ҳар як даста як нафар назди мураббӣ омада дар як дақиқа китобро мехонанд. нафаре ки калимаҳоро нисбат ба дигарон зиёдтар хонд албатта байни ҳамсолони худ ҷойи аввалро сазовор мегардад. ман Одинаева Шукрия истироҳаткунандаи ҳамин истироҳатгоҳ мебошам. тӯли 2 сол аст ки ба ин истироҳатгоҳ омада истироҳат мекунам ва ин истироҳатгоҳ ба ман хеле писанд аст ва ман хеле рӯз шудааст ки ба китобхонӣ машғул шудам. айни замон дар истироҳатгоҳи мо озмуни китобхони беҳтарин гузаронда шудааст ва ман дар ин озмун иштирок кардам ки баъд аз чанд лаҳза ғолиби ин озмун муайян карда мешавад. бозӣ яке аз намудҳои асосии фаъолияти ҷисмию зеҳнӣ ки дар инкишофи ҳамаҷонибаи фардии бачаҳо муҳим аст, дар бозӣ талаби ба олами атроф таъсир расонидани кӯдак зоҳир гардида сифатҳои фикрӣ, ахлоқӣ ва иродавияш ташаккул меёбанд. амалҳои бозӣ дар кӯдакон дар натиҷаи тақлиди онҳо ба рафторҳои калонсолон ҳангоми муошират ба амал меояд. дар бозиҳои дастаҷамъӣ коллективи бачаҳо ба вуҷуд омада сифатҳои дӯстӣ ва ҳамкории онҳо инкишоф меёбад. ман Сайфуллозода Ҳусейн тӯли сеюм сол мебошад ки ба ин истироҳатгоҳ омадаам. ман дар ин ҷо хеле китобҳои зиёдоре хондам аз қабили афсонаҳои халқи тоҷик, шеъру рубоиётҳо, ғазалиёт аз шоирони классик ва ҳозир бошад дар озмуни китобхони беҳтарин иштирок менамоям. дар истироҳатгоҳ бозии варзишӣ хеле зиёд ташкил менамоянд аз қабили футбол, волейбол, баскетбол ва ғайра. бо ҳавои истироҳатгоҳ мубтадӣ мебошад ки ба мо хеле писанд аст. яке аз намудҳои шӯҳратёфтаи риштаи варзишро бозии волейбол ташкил медиҳад. волейбол ба ташаккули сифатҳои зиёди ҷисмонӣ мусоидат мекунад. ҷаҳишҳои гуногун татбиқи усулҳои бозӣ, қувваҳои мушакҳои пой, тан ва дастҳоро инкишоф медиҳад. дар волейболбозон қувва дар баробари суръати кашишхезии мушакҳо зоҳир мешавад. ин бошад боиси инкишофи суръат мегардад ки ин ба аз худ намудани техникаи волейболбозон мусоидат мекунад. тез тағйир додани вазъияти бозӣ қобилияти волейболбозонро барои аз худ кардани ҳаракатҳои нав инкишоф медиҳад. من در مکتب اینترنتی رقم 1 شهر دوشنبه تحصیل میکنم و با من این استراحتگاه خیلی معقول است و من طوری 2 سال است که به این استراحتگاه میآیم و شغل دوست داشته من والیبال میباشد و من خیلی بازی‌های شوق‌آور را دوست می‌دارم و همراه دوستانم بازی میکنم. расмкашӣ санъати тасвирӣ аст ки завқи эстетикии бачагонро бедор намуда шавқи онҳоро ба санъати бадеӣ меафзояд. машғулиятҳои расмкашӣ бо ҳаёт ва фаъолияти амалии хонандагон алоқаманд карда мешавад. имрӯз дар фароғатрҳои берунашарии шоира Исмоили Собонӣ озмуни расоми беҳтарин рафта истодааст ва ман дар ин ҷо якчанд расмҳое кашидам ки яктоаш Париз мебошад ва дигараш кӯҳи Эверест ва даврои қадим Хитой Чин мебошад. ин Париз мебошад ки 80% сайёҳон ба ин ҷо омада акс гирифта мераванд. ин кӯҳи Эверест аст, қуллаи баландтарини кӯҳи Эверест дар Чин мебошад. ин хонае мебошад ки дар давраҳои қадим дар Чин сохта шудааст.
аз ин ҷост ки дар қатори дигар бозиҳову машғулиятҳо расмкашӣ дар истироҳатгоҳи Шарора яке аз машғулиятҳои зарурӣ ба шумор рафта, дар истироҳатгоҳ озмуни расмҳо гузаронида мешавад ки хонандагони ҳар як даста байни худ рақобат намуда беҳтаринҳо ҷудо шуданд. ҳоло бошад аз ҳар як даста як нафар интихоб гардида боз расмҳои зебоиро тасвир намуда истодаанд ки аз байни онҳо расми беҳтаринро ҷудо менамоянд. ман бобо раҳматова шоҳида хонандаи синфи 5 мактаби интернати рақами 1 шаҳри Душанбе мебошам. айни ҳол дар ин ҷо озмуни расми беҳтарин рафта истодааст ки ман ду расмро тасвир кардаам. дар ин ҷо офтоб аз паси кӯҳ мебарояд ва дар ин ҷо дарахтон ҳастанд. дар ин ҷо об ба тарафи гулҳо равон аст. ман ин расмҳоро бо дӯстонам тасвир кардам ва мехоҳам бори дигар ҳам тасвир кунам. футбол мисли ҳама гуна варзиш барои саломатии кӯдакону наврасон манфиатҳои зиёд дорад. пеш аз ҳама машқҳои ҳаррӯзаи берунӣ системаи асаб ва иммунитетро ба таври назаррас мустаҳкам менамояд. худбаҳодиҳии онҳо ба таври кофӣ афзоиш ёфта, мувофиқи ақидаи падару модар ва муаллимон, футболбозони ҷавон бо мақсаднокӣ, устуворӣ ва ирода фарқ мекунанд. бозии футбол барои мустаҳкам кардани мушакҳо, мустаҳкам кардани устуворӣ ва баланд бардоштани суръат кӯмак мекунад. илова бар ин, омӯзиш ба пешгирии пайдоиши вазни зиёдатӣ, ғанӣ гардонидани хун бо оксиген ва беҳтар кардани мубодилаи моддаҳо мусоидат мекунад. аз ин ҷост ки дар истироҳатгоҳи Шарора бозии футбол яке аз бозиҳои дӯстдоштаи истироҳаткунандагон ба шумор рафта, ҳар як даста бо ҳам қувва озмоӣ намуда беҳтаринҳо ҷудо мешаванд, ки дар охир дастаҳои беҳтарин бо ифтихорномаву тӯҳфаҳо сарфароз гардонида мешавад. ман дар ин истироҳатгоҳ омада хеле ҷуло пайдо кардам. ман бозии футболро дӯст медорам. мо ҳар рӯз яксоати футбол бозӣ мекунем ва бозӣ мекунем. ба ман ин истироҳатгоҳ хеле маҳкур аст. волидайн аз хурдӣ ҳатто аз гавҳора ба фарзандони худ афсона хонданро оғоз мекунанд ва ба ин васила таассуроти аввалини китобро равшан месозанд. китоб хислатҳои ахлоқии инсонро тарбия мекунад, фикр кардан ва андеша карданро меомӯзонад, ба рушди ҷаҳони ботинӣ мусоидат мекунад. нафаре ки ба хондани китоб шурӯъ мекунад, вай бо тамоми фикру зикраш кӯшиш менамояд ки манзараи тамоми воқеаро тасаввур кунад. ман хонандаи синфи 4А Гулаҳмадова Румайсо иштирокчии озмуни фурӯғи суби доноӣ китобаст мебошам. айни ҳол дар ин истироҳатгоҳ ман вақти худро холӣ нигаҳ надошта китобҳои дилхоҳи худамро гирифта мутоила менамоям. ман бори аввал аст ки дар озмуни фурӯғи суби доноӣ китобаст иштирок менамоям ва дар ду давр иштирок намудам, онҳоро ҳам гузаштам. то имрӯз ҳамагӣ ман 250 то китобро мутоила намудам ва дар ин ҷо китобҳои дилхоҳи худро зир гирифта хонда истодам. ман мехоҳам ки шеъри дилхоҳи худро ба шумо пешкаш намоям. буд набуд санҷоб буд, дар мулки панҷоб буд, эрка буду гул буд, нозу нӯзаш мул буд, ҳарчи диҳӣ немегуфт, гар надиҳӣ те мегуфт, рӯзе очаш ош пухт, оши шӯла мош пухт, санҷоби мо ноз кард, нахӯрду арроз кард, ошаки ту шур гуфт, худат баро хор гуфт, ногаҳ омад як боша, рабор табақ ёша, санҷоб гуфт чӣ гап шуд, очаш гуфт аҷаб шуд. китоб манбаи илму дониш, сарчашмаи дарёи ақл, маҳзани фарҳанги миллӣ, пояи тамаддуни ҷаҳони мутамаддин, хоса оинаи ҳаёт ва калиди дари ганҷи сухан аст. ای مانده قدم برای مکتب،
عالیست مخون جان مکتب مکتب سببی حیات باشد مکتب سببی نجات باشد مکتب به تو عقل و نوش بخشد مکتب به تو شد و نوش بخشد. дар байни шаклҳои зиёди тарбияи бадиии насли наврас хореография ва сурудхонӣ ҷойи махсусро ишғол мекунад. рақсидану суруд хондан на танҳо фаҳмидан ва дарк кардани зебоиро меомӯзонад. онҳо тафаккури хаёлӣ ва фантастикии инсонро инкишоф медиҳанд. чунин машғулиятҳо бо мақсади инкишоф додани қувва, устуворӣ, ҷусту чолокӣ, қобилияти бартараф намудани душвориҳо, мӯътадил гардонидани ирода ва беҳтар гардонидани саломатии бачагон пешбинӣ карда шудааст. من حیات عثمان خواننده صنف 6 در مکتب 45 تحصیل میکنم. من به این استراحتگاه بیرون از شهری شرورا آماده استراحت میکنم و من این استراحت خیلی پسند است که ما بعد خوراک شام یا شام رقص یا فیلم هنری تماشا میکنیم. من در آزمون کتابخوانی در بین بچه‌ها جای اول را گرفتم که من در یک دقیقه 145 کلمه را خواندم. من لطیفه و همه خواننده صنف 6A در مکتب 45 تحصیل میکنم. در اینجا آزمون‌های خیلی زیاد است که کتابخوانی، آزمون‌های فوتبال، والیبال، بسکتبال و خیلی آزمون‌های زیاد هستند که ما در آن اشتراک میکنیم. و من زیادتر آزمون فوتبال، والیبال پسند است که ما همراه دوستانمون زیادتر مشغول برای فوتبال و والیبال مشغول میشویم. шиноварӣ чун дигар намудҳои варзиш аз қадим воситаи баланд бардоштани саломатӣ ва обутоби бадан ба шумор меравад. шиноварӣ миёни мардуми тоҷик ҳамчун ҳунар, санъати варзишӣ, маҳорати мардонагӣ, ҷасорат ва чолокӣ машҳур аст. албатта вақте ки шиноварӣ ба қатори бодиҳои миллӣ шомил шуд, бояд ки мардуми тоҷик дар баробари савод омӯхтан шиновариро низ ба фарзандонашон омӯзанд. зеро дар фасли тобистон мо хоҳем нахоҳем фарзандонамон майл ба обозӣ мекунанд ва аз ҳама муҳим бо омӯзонидани ин намуди варзиш кӯдаконро аз ғарқшавӣ эмин нигоҳ медорем. خوراک نصفیروزی هم شد. هر دسته به خود نام داشته سرداری دسته از آنها شعار و پرسان می شوند و با آوازی بلند با شعاری خود به نزد آشخانه می آیند. من خاله فیدری صنف 6 میباشم. در این استراحتگاه با من خیلی پسند است. در این استراحتگاه خوراک‌های بلذت تیار میکنند. من مینداری خود را به آشپزان میدهم که خوراک‌های خیلی بلذت تیار میکنند. баъди хуроки нисфрӯзӣ ҳар як даста ба утоқи хоб мераванд ва мувофиқи реҷа аз соати 14 то соати 16 онҳо истироҳат мекунанд.
дар баробари бозиҳои гуногун, машғулиятҳои даставӣ, пайдо кардани дӯстони зиёд ва ҳамзамон озмунҳои зиёд, озмуни беҳтарин суруд. Инҷо истироҳатгирандагон аз боду ҳавои тоза ва табиати зебои диёрамон лаззат мебаранд. хубу хотирмоне доштем дар истироҳатгоҳи берун аз шаҳри Шарора, вале чӣ тавре ки мегӯянд ҳар кореро анҷомест. Инҷо барномаи навбатӣ дар вақти таътил ба анҷом мерасад, вале барномаҳои дигари телевизиони Баҳористон дар пешанд. Бо мо буданро фаромӯш насозед.